15 июн дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Вахш асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти 20-солагии истиқлоли Тоҷикистон ба бунёди ду мактаби нави таълимӣ, мактаби таҳсилоти ҳамагонӣ ва мактаби интернати кӯдакони ятим ва бепарасторӣ ба номи Мирзо Сатторов санги асос гузоштанд. Зимни муаррифии лоиҳаи бинои нави таълимии ҳамагонӣ иттилоъ дода шуд, ки мактаб бо риояи талаботи замони муосир бунёд мегардад ва аз як ошёна, аз ҷумла утоқҳои фанниву лабораторӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат буда, барои 480 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. Таъкид кардан ба маврид аст, ки бо бунёди мактаби мазкур мушкилоти бошандагони атрофи деҳоти 20-солагии истиқлоли Тоҷикистон ҳал гардида, дар рушди соҳаи маорифи ноҳия замина мегузорад. Ба иттилои масъулон, баъди ба истифода додани бинои нави таълимӣ мушкилоти набудани мактаб ва ё дур будани он аз назди хонаҳои шаҳрвандон ба пуррагӣ ҳал гардида, ба ин васила сатҳу сифати таълиму тарбия низ хубтару беҳтар хоҳад гардид. Дар муаррифии бинои мактаби интернати кӯдакони ятим ва бепарасторон бошад, ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки мактаби интернат бо дар назардошти талаботи ҷаҳонӣ бунёд шуда, дорои як хобгоҳ барои 480 нафар, маркази саломатӣ бо 6 ҳуҷра, ошхона барои 480 кас ва меҳмонхона барои пайвандону наздикони хонандагон мебошад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сохтмончиёну масъулин дастур доданд, ки ҷараёни корҳои сохтмониро ҷиддӣ назорат карда, корҳои бунёдӣ бо сифат ва бо риояи талаботҳои меъморӣ бунёд гардад. Сохтмони муассисаи таълимӣ барои 240 ҷойи нишаст дар як баст дар деҳаи Иттифоқи ҷамоати деҳоти 20-солагии истиқлолияти ноҳияи Вахш ба нақша гирифта шудааст. Қайд кардан ба маврид аст, ки деҳаи мазкур навбунёд буда, то имрӯз муассисаи таълимӣ вуҷуд надошт ва хонандагони деҳаи мазкур ба муассисаҳои таълимии деҳаҳои ҳамсоя ба таълиму тарбия фаро гирифта шуда буданд. Бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоиди таълимӣ сохтмони муассисаи таълимӣ ба нақша гирифта шудааст ва имрӯз санги асоси он гузошта шуд ва метавон гуфт, ки баъди ба анҷом расидани сохтмони муассисаи таълимии мазкур пурра шароити мусоид барои хонандагони деҳаи зикргардида таъмин карда мешавад. Иншооти мазкур аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии байналмилалии хайриявии эҳёи Сомониён бунёд гардида, то соли 2023 пурра сохта ба истифода дода хоҳад шуд. Иқдоми сохтмони мактаби таълимӣ ва мактаби интернати бепарасторон дар деҳоти ноҳияи Вахш бо мақсади беҳтар намудани инфрасохтори соҳаи маориф ва фароҳам овардани шароити хуби таълим роҳандозӣ гардидааст. Ҳамин аст, ки дар ноҳия давоми 3 соли охир якчанд мактабу синфхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода дода шуд, ки ба ин васила шароиту имконоти таълим низ беҳтару хубтар гардид. Аз ин ташаббусҳои созандаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маорифчиёни ноҳияи Вахш рӯҳу илҳоми тоза гирифта, ваъда доданд, ки сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлатро сармашқи кори худ карда, дар тарбияи дурусти насли наврасу ҷавон саҳми муносиб мегузоранд.